Маза накесай бача, ҳами ду рӯз охир маза накесай, як ҷойда партофеса, як ҷойда намепартон ки ха мо ҳам як зиндагӣ дорем охир. Фақат худтонам ҷои зур зур рӯғанира мегиред. Моро меёранам як сарои гардишоида мемонад ки уҷа умуман мошин намерава. Чӣ кинем, ягон сум кор кардан дар кор. Ин шефи ман ба ман бахилӣ мекунад, чӣ мекунад? А бача ха медонад ки ман як бача ҳишор меёра як ҷойда мемонад ки ягон кас мезгара некеку ма ҷон ма мехӯрам, инами рӯз ма ҷон ма мехӯрам, бояд ягон сум кор кардан дар кор. Як қалам суми 3-4 литр равғана бигирем, ҳамин зурай бохӯрем. Инҷа та ҷой тинҷ метавон, не ки ман кӯшиш мекунам ки ягон сум кор кунам ака. О, ана ана ин такси пеш пеш ҳами телевизора дарай бирмаи. Имони риск мехапем. Сержант худ Саиду. Ҳуҷҷатҳо ака. О, ҳуҷҷатҳо. Э, не ака, гап нест. Я ҳуҷҷате дода ки на овда тар мешава, на аловда месӯза. Роҳи сафед, роҳи сафед. Роҳи сафед. Ана, ана тариқ я. Ана ака уҷет кушоиш шид. Кушоиш шид. Мешаванд ака ягон каси биёнем я. Битасе тайдиган тари бихапем. Тамом. О, ана омад рӯз хурӯзӣ омад. Ча харама мекунӣ? Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Сержант Хур Саидов. Нашнохту. Нозири роҳам ака. Ака хита як ҷарима хурда кар кардан дар кор. Барои чӣ командир? Барое ки ака худат бисёр дарми ҳолати хатарнок рафтеса. Хеле хатарнок. Якумш ака тасма кашидагӣ нест. И хари худат ака нархар, нархар. Ана ака ҳолати хатарнок шама бифаҳмонам тай барои чӣ. Ина худат ака ду флаг. Янгам қатид. И қабори вазин. И хари нархарай, баҳорай, савзара задагӣ мастай. Як ки ҳаминҷа айда мирен ҷамо чақар бари ҳангаз куна, худтан қатин янга ҳами ду лингтон ай ҳаво мия мезанен, тамом дига ки гуна бома нозири роҳ. Ана барои ҳами ака хитай ҷаримаи сабукак мекунем ки баъд наган ки нозири роҳ дар ҳаминҷа буду нигоҳ накарди ҷора. Фаҳмиди ака? Хитай ҷаримаи сабукак мекунем. Э ака, ту чӣ хеле ҷарима мекунӣ? На дафтар дорӣ, на ручка дорӣ, ҳичи дар дастат надорӣ. Янгаҷон худат ин масъалада бихапин ака. Умуман ташвиш накард. Мара ҳама вақт ҷелав дакмитум дар ҳамин пуштаки мондагия ана ака хитолия ҷаримаи сабукак мекунем. Я ҷаримаи 70 сумат кунем мешава. Марда, дар ин карантин 70 сумай куҷо меорем, бо меорем ҷарима меспоре. Мо ҳайрон зана кохи. Намешавай хеле ака, карантина ҳила нони хӯрдан ма оварда додеста. Ай куҷо 70 сум пул бо туда меорем меспоре. Мо ака янга Гап наку, гап за, як бор ҳаёт да мардак ша гап за. Фикрм ами конкретни чумай чи калон янга мая каё худут. Худум. Худути. Ака дар зиндагӣ калон худути ё янга? Худум, худум. Худути. Бале, ҳо. Значит, магар инҷа хита ҷарима кунем ё янгара? Намеша кан чӣ ҷарима? Чӣ ҷарима? Рост мега, зана ки. О, рост мега. Хай ором шен, ором шен. Ороми. Ала ки хай мекунем ки? Ала ки янга ака гӯш кун. Хай тари мекунем. Ала ки тари мекунем янга ака. Хоб, хоб. Хай инҷа менависем ки ҳамин мардаки хуб дар ҳамин хар перегруз бор карданд. Бача ҳамин ҳафта тағава як ҷойда партухтаймона айнуни да ҳама мондем. Як ҷои соз да намемонем, оварда да дараҳагӣ мондаемона. Таға бояд ҳушёр боша. Бояд чорраҳагӣ да бимонанд, чорраҳагӣ да. О, рӯз хурӯзӣ омадеса, рӯз хурӯзӣ омадеса, рӯз хурӯзӣ омадеса. Иро ҳоли хоб да мегирем ира. Хоб. Салом алейкум. Нозир роҳ майор Саидов. Ҳуҷҷато ака, ҳуҷҷато. Ҳуҷҷато, ҳуҷҷато ака, ҳуҷҷато. Оли як дақиқа бе. Иси будо. Оли бест ака. Командир фугбанда ки ту. Фугбанда ка. Дузида. Ин ҳамаш зур ака, ӯ не ками дуруш холӣ, ҳамиш безеб. Ҳо, мешава, мешава. Командир чӣ ва ёро спизади уране? Муҳтарам ронанда, ё худаш ҳами завод дезинфексия кардагӣ мебарад. Рӯи сафед, рӯи сафед. Шидеста як гап бача. Бача як гап шидеста ҳамиҷа. Инҷа. Анами намози шомда инҷа одам бисёр меяд. Против движения мекунанд, оли мехабан хелаша. Рӯз хурӯзӣ ҷа шидеста бача. Кӯдакода чорнун ҳаст. Бегаи. Кӯдакода чорнун ҳаст. Анами як бало кунем, як 2 кило картошкаи дигара масъалаша бинем. Оҳо. Ассалому алайкум, холаҷон. Ва алайкум ассалом. Холаҷон, ин бақара харидӣ? О, бачам, харидам. Чанд сум харидӣ? 8000. 8000? Е, пули хуб додан холо, не ки ин бақар мембирам. Чува? Ин бақар ту касала, ин мембира холо. Ма ки як духтари даҳмарда, чери ту намедонам, ту гаи ай куҷо медонӣ? Хай, ма ки хола як гуфтум, та ихтиёру не ки не ки ин бақар ту мембира. Инаҳа? Знакоша додеса хола, расо то. Ту гаи ай куҷо медонӣ? Э хола, ина ма гуфтеса муд хола, ина знакоша додеса, ин бақар худат мембира. Касал ай бақар. Ине ки ихтиёру. Ай мо хай як гуфтан хола, ихтиёру. Мо як гуфтем. Э ту кори хта ку? Хай майл майл, мо як гуфтем ино. Рӯз хурӯзӣ, мо ака апай кормон мешем. Ҳамин 2 рӯз, ҳамин ҷанос хуб шуду, мо имрӯз нашидеса бача. Ҳамин 4 нун, 4 нун кӯдакода мебурдем, ҳамун шамондем, ҳамин рӯз мемонем чӣ бало. Э, хола. Ай куҷо медонистӣ ки ҳамин гови ма мембира? Хола. Гови ма мурд. Ай куҷо медонистӣ? Ассалому алайкум, аввал хола. Ассалому. Ҳамин гови ма мембира. Ай куҷо медонистӣ? Мо хола саате бенамоз нактанара гӯш кунара. Чия чӣ гап ҳатинҷа? Ай куҷо медонистӣ ки ҳамин гови ма мембира? Мурд гови ма. Боқад мурд. О? Ма гуфта будам ки мембираву, ма медонистам хола. Ту ай куҷо медонистӣ ки Ма медонистам, мембира? хола. Сири ҳамин дар чӣ буд ки бақай ма мурд? Гӯш ку хола. Сири ӯ дар ина ҳамин ки гӯш ку хола, ма 25 сол худавон будам. Таға ки ёфтум, 15 табақа додум, ҳоли гаи кор кесам. Агар ҳамин гап ҳам бигирам, духтарам ман ҳама танко духтарша. Я сара ду сар кардан гултарӣ намешавам. Чанд қама мегардам. Ассалому алайкум хола. Биё, биё, биё. Ассалому Биё, алайкум. ассалом, ассалом, биё. Холаҷон, нағзе, созе? Раҳмат, нағз. Биё, биё, бизар қайси бишин. Не, ҳамин ҷама мешинам, ак хола, рӯпарӯз мешинам. И бурукут кандай, бачам? Не, не, хола наканда, и ҷои шамолдарё кай, ҷои шамолдарё. Ҳа, не ке нашнохтум, ай куҷо омадӣ? Чӣ да омадӣ? Хола, ман дарай Бирма омадам. Зангирам, зангир. Ами худо? О, ҳамун духтари худо осақолӣ омадам, хола, мегум, духтарам та паси бахт кунам, холаҷон. Ман беҳад бачаи балангам дар зиндагӣ, хола. Бисёр мужики ба номусам, хола. Гуфтам, акам духтараки худо бигирам, ака ба занӣ. Дар зиндагӣ беҳад бачаи балангам, хола. Ҳамин шаҳ худати, зангир худати. О, не, ман худам шаҳ. Я мужики аягон чи камбудӣ надорам. Маълум. Назираҷон, як чойам биёр, бачам. Биё, бачам, як чойам биде. Ассалому алайкум, духтара хушрӯ. Ассалому алайкум. Гӯш ку, бачаи зангир. Ина диди ҳусну ҷамоли духтари мара? Ух, ман ина Чӣ хушрӯ бар аст. вақт дида будам, хола. Ана гӯш ку. Ман ина ҳамин хел бачае да метум ки 3-4 завод дошта боша. 10-15 та дар Душанбе хонаи фасон дошта боша. Мошинои қиматбаҳои фасон дошта боша. Ма миллионер боша. Майли ҳамаи и як 10 та телех дошта боша, ба телех фур бигарда. Як кас бина, бига думоди муҳаббат телех дошта. Ҳоли ҳамин духтарта холата ҳамтари одам даметӣ? Ова. Эҳе, гӯш кун, хола, ман агар завод медоштум, 10-15 та мошин медоштум, миллионер мешидум, и 10-15 та телех медоштум, хола, ҳоли ман чуғоти духтари Гитлера мегирифтум.